Баъзе ва ё аксаран ба ин ақида ҳастанд, ки имрӯз дар ҷомеа духтари хуб ва ё келини хуб ё домоди хуб пайдо намекунанд. Шумо чӣ назар доред дар ҳамин маврид? Касе ки худаш хуб нест, дунёро ба чашми хуб намебинад, ва касе худаш хуб аст, ҳама ҷоро хуб мебинад. Худат хуб бош, то хуб бибинӣ. Барои агар мо чунин бигӯем, ки духтари хуб ёфт намешавад барои келин кардан ё писари хуб ёфт намешавад барои домод кардан, мутлақ ин бисёр кори нохуб аст ва ҳатто гуноҳ аст. Чаро? Чунки ҳеҷ шарре нест, ки дар он хайре набошад. Барои ҳамин шарри мутлақ вуҷуд надорад, яъне бадии мутлақ вуҷуд надорад. Наметавонем ки нисбат диҳем, ки акнун тамом шуду дигар нест. Нигоҳҳо дигар шуданд, бардоштҳо дигар шуданд. Чунон ки дар саволи собиқа буд, нигоҳ ба соҳиби маълумот дигар буд, дигар шуд, ки масалан касе ки маълумот дорад, ин намешавад, касе ки кор мекунад, ин намешавад. Ин нигоҳҳои заиф ҳастанд. Касе кор мекунад, иффату покдоманӣ дорад, миллионҳо кор карда истоданд, халале дар оила ворид намешавад. Барои ман, андешаи ман нисбат ба ин ки келини хуб ёфта намешавад ва домоди хуб ёфта намешавад, андеша нодуруст аст. Андеша чӣ гуна дуруст карда мешавад? Аввал бибин, ки ҳамин барои кӣ ихтиёр мекунӣ. Барои писарат? Хуб, писарта биомӯз, ки чӣ гуна то имрӯз ба чӣ ноил гардидааст, маълумоти олӣ дорад, агар ҳамсар гирифт, нон оварда метавонад, агар ҳамсар гирифт, ба хонаи таъмин ҳаст, оё ин қобилияте дорад, салоҳияте дорад, шоистагие дорад, ки ҳамчун падар зиндагӣ кунад? Ин саволҳое ҳастанд, ки бояд келинҷӯянда бояд биомӯзад, баъд аз он пурсупос кунад. Ва касе ки мегӯяд, мо келини хуб ёфта наметавонем, меъёри хуб надорад. Ба кадом меъёр ту келин ихтиёр кардӣ, ки ту келини хуб пайдо накардӣ? Ба кадом меъёр шумо роҳ баромадиду домоди хуб ихтиёр кардед? Чӣ меъёрро пеш гузоштӣ? Меъёри дину оину мазҳабдорӣ аст, меъёри ахлоқу фазилат аст, меъёри масалан шарофату ҳасабу насабдорӣ аст, падару модардорӣ аст ё ҳусну ҷамол аст, ё иқтисоди иҷтимоию фарҳанг аст? Кадом меъёрро пеши чашмат гузоштиву баъд ин домода қабул мекунӣ ё рад мекунӣ? Ё кадом меъёрро худат ихтиёр кардиву масалан ба ҷои хостгорӣ меравӣ? Пас ин гуфтам, яъне меъёрҳои махсусе аст, ки асливу фаръӣ ҳастанд. Дар ин интихоб намешавад қисми меъёрро гирифта, қисмаш тарк карда шавад. Ин аст нигоҳи мардум. Нигоҳи касе ки бигӯяд, ки мо хуб пайдо намекунем, пас ин дар ихтиёри меъёрҳо нодуруст фаҳмидааст ё меъёрҳоро хуб намедонад. Дуруст аст. Дар ҳамин замина як куҷое хонда будам, писаре аз модараш мепурсад, ки бароям як келини хуб пайдо кунед. Модарам бисёр ҷавоби хуб мегардонад, мегӯяд: пеш аз оне ки барои келини хуб пайдо кунем, болои хуб будани худ андеша кун, ки худат чӣ гуна ҳастӣ.